نه همه کمک میکند، نه همه مهاجر عادی رو کمک میکند. تنها نفری کمک میکند که خود یک وقت مهاجر عادی بود، عذاب کشید، امروز صاحب یک چی هست و آن روزها دردهایش در قلبش هست و دل میسوزد و آن دوستهای خود را کمک میکند و یک کس میگوید او را تهمت میکند. حتما به این دو سوال من جواب بده. یکم آخران با شما کی با کی خیر کردید؟ فقط نگوید که ما نشان نمیتیم. این یک باور نکردنی است که شما اون کارهای هست که شما نشان نتین. یک دویمش بگو که آیا با همین راهی که تو پیش گرفتی میشود که مردم رو ما سرجم کنیم. ассалому алейкум дустуни азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибуллоҳ Қурбонов бо шумо ҳастам. дустуни азиз, ин навори ягон хабар нест, ягон гапҳои оиди муҳоҷират нест. дар ин навор мо ба як нафар муроҷиат мекунем. ин нафарест ки дусти моро, бародари моро тухмат кардагӣ аст. ин бародари мо ғамхори миллат аст. ин бародар мо 3 сол шуд мешиносем ки на танҳо дар давраи карантин, балки пеш аз ин ҳам тӯли ҳамин 3 сол ҳама вақт хизмати муҳоҷиронро мекард ва намехост ки онро бубинанд. яъне ки чӣ ки мегӯянд ба дасти ростат хайр кун, дасти чапат нафаҳмад. ҳамин чизро ӯ бисёр пешаи худ дошт. ин бародар директори ширкати Русмостранс Фирдавс Наимов мебошад. Фирдавс Наимов тӯли 3 сол аст ки бо мо ошно ҳаст ва ҳоло агар шумо аҳамият додагӣ бошед, ман баъзан ба спецприёмник барои ёрдам кардани бачаҳо хӯрокаву либосаву чизо мерафтем. ин бародар моро сарпарастӣ мекардан. маблағҳое ки ҷидо мекардан барои харидани ҳамин хӯрокҳо дар соли 2018, соли 2019 ман барои факт як-ду наворҳои кӯтоҳ ва шумо ҳоло аз ҳамин ҷо нишон метиҳам тайёр кардагӣ ҳастам ки вақти зиёдӣ нагирад. масалан, ман ҳамин видео бубинед ки 25 майи 2018 дар ҳамкорӣ бо ширкати Русмостранс ва спецприёмники Сахрова барои хабаргирии шаҳрвандони Тоҷикистон рафтанд. бубинед, бо ҳамроҳии ширкати Русмостранс мо рафта будем бачаро хабаргирӣ. 25 майи 2018 буд ва пас аз он боз навори наваш марамат. ширкати Русмостранс ба спецприёмники Игорус рафтанд. мо дар ин сафар онҳоро ҳамроҳӣ кардем. спецприёмники Игорус ин аз спецприёмники Сахрова фарқ мекунад. ин 4 июн аст, яъне ки як моҳ пас якум бор ба Сахрова, дуюм бораш баъданаш ба Егоровск ва боз дар ин ҷо аст 10 сентябри 2018 аст. масалан дар Русия ва ширкати Русмостранс ба спецприёмники Сахрова барои хабаргирӣ аз ҳолу аҳволи муҳоҷирон рафта буд. хулоса ҳамин хел видеоҳо бисёр аст. дар як сол 3 бор 4 бор барои хабаргирии муҳоҷирон мерафтем ва бисёрашро намемонд ки мо навор кунем. худаш мегуфт ки навор накунед. танҳо ҳамонҳоеш ки ба навор ҳаст мо чӣ гӯем уговорид мекардем акара ки бародар биё мо иноро видео кунем, дар дигар шаҳрҳо ҳам муҳоҷирои мо ҳастанд. дасти кӯмаки шумо фақат ба Москва, Московский област мерасад. дар дигар областҳо низ бачаҳо дар спецприёмниканд, шояд дар он ҷо ҳам тоҷирон ин кори хайри шуморо дида ба онҳо низ ибрат мешавад ки рафта бачаҳоро хабар бигиранд ва баъзеашро розӣ мешуд видео мекардем, баъзеаша не. ғайр аз ин инқадар беморию касалию дармондаву бесоҳибе ки дар Тоҷикистон, дар Русия муҳоҷирони тоҷик пайдо шуда ба ман муроҷиат мекардан. мо ба ин бародар муроҷиат мекардем, ба онҳо билет мегирифт, ба онҳо сару либоса харида онҳоро бурда дар аэропорт, дар самолёт мо савор мекардем. ба ягон кас намегуфтем ки инҳоро кӣ кард, фақат мегуфтем ки бародарҳо кардан. ин ҳамааш ҳамин бародари мо Фирдавс Наимов буд ки чунин корҳои хайрро мекард, вале ба касе чизе нишон намедод. ғайр аз ин бинобар сабаби ҳамин пандемия дар ҳамин шабу рӯзҳои карантин муҳоҷиро ки зиёд ба мо муроҷиат кардан, хело зиёд, мо ба ҳар куҷо муроҷиат мекардем барои дастгирӣ кардан, барои ёрдам кардани муҳоҷирон. вале бародар Фирдавс Наимов як рӯз ба ман занг зада гуфтанд ки мо ният дорем ба 1000 оила кӯмак кунем. ва ин 1000 оила то рӯзе ки мо маъракаро баргузор мекардем 1100, 1200, 1300 ба 1700 нафар расид. ҳар касе ки муроҷиат мекард бародар не намегуфтанд, ҳамин феъли не гуфтанд надорам вақте кори хайр бошад.
вақте ки 1700 оиларо мо ёрдам кардем ки дар ҳар як оила 5 нафар 11 нафар муҳоҷирон чӣ гуна зиндагӣ мекунанд, шумо огаҳ ҳастед. ёрдам кардем. пас аз он боз сар шуд муроҷиатҳо ва боз баъд аз ин тасмим гирифтем бо як кори хайри дигар боз пешниҳод кардан 970 оила ва пас аз ин боз як чанд рӯз мондан ба ид буд 510 оила. ғайр аз ин чанд нафарои дигарро ки ёрдам кардан намехостанд ки ваёша дигар мо дар ютуб нишон бидиҳем. хело шумораш зиёд аст. то ба амин рӯз барои парвоз ба тоҷикистон ҳар рӯз чандин модарҳо, чандин бародарҳои бемор ба ин ака муроҷиат мекунанд ва ин бародар ба онҳо як каме пули билет ҷудо мекунад. ман дар Москва ки зиндагӣ мекунам, дар Москваи Московский област, мисли ҳамин бародар ки ҳамин хел дасти хайри калон доштагӣ ман надидам. шояд дар дигар областҳо бошад, ман дар он ҷо ки набудам намедонам ва аз номи онҳо гап намезанам. фақат Москва, Московский област ман надидам. ягон тоҷири тоҷик монанди ин бародар ин хел объёми калон қати хайр намекунад. ҳамагӣ як рӯза кори хайраш ки мо дар карантин кардем барои 1700 оила, барои ҳар як оила 60 килобор, ин худаш 2.5 миллион рубл шуд. будам бисёр бачаҳо ёрдам карданд дар карантин моро. мо бо ин бародар, бо дигар бародарҳо қариб 7000 оиларо ёрдам кардем, вале ягон кас мисли ин бародар ин хел калон хайр намекард. ҳамоне ки мо видео кардем ба он хотир буд ки дар он ҷо мо официал накардагӣ будем. ин бародар фарёд кардагӣ буданд ба мактуб аз мақомотои қудратӣ, нафарҳое ки дар он ҷо омада назорат кунанд, чунки фармони президенту мер города ино буд ки аз 50 нафар зиёд ҷамъ нашавед. ино ҳамаша қонунӣ кардагӣ буданд ки гапи зиёдӣ нашавад. агар ёд дошта бошед, дар Санкт Петербург тоҷикҳо ҳама ҷамъ шуданд ва пулисҳо омаданд, кашокаш шуд, кор безеб шуд. аз ҳамин хотир ин бародар ҳамаро қонунӣ кардагӣ буд. дар он ҷо маска буд, дар он ҷо антисептик буд барои ҳар як шофёр, барои ҳар як нафаре ки дар он ҷо волонтёр аст. менеҷада маълумотнома барои бачаҳое ки ба мошиношон қати меоянд дар инҷа меистанд, омада антисептик қати дастҳоро тоза карда, ята перчатки аиҷа гирифта, ята маска мегиранд, мепӯшанд, меранд, дар рӯи мошинашон мешинанд. организоват кардагӣ ҳамаш дар як сифати баланд аст. ба тамоми қоидаҳош намояндаҳо аз мақомотҳои қудратӣ дар он ҷо буданд. хулоса аминро мо навор кардем, дар ютуб мондем ки ҳамин хел гузаронен. агар шумо ҳам дар ягон шаҳр гузаронданӣ бошен, бе ташвиш, бе ягон мушкилотҳои зиёдӣ хуб мегузарад ва баъд аз қафои шумо ягон кас гапи зиёдӣ ҳам намекунад. аз ҳамин хотир мо навор кардем ва ҳам ба хотири ибрати дигарон кардем ин наворро, вале ҳамаи онро мо накардем. ин бародар қариб 10 бор корои хайр кардам пас аз ин ва як хобгоҳро қарор кардагӣ буданд, иҷора гирифтагӣ буданд. нафарҳое ки бехонаву бедар мондагӣ, аз квартираҳо пеш карда шудагӣ буданд, ҳамаи онҳоро дар ҷо нигоҳ медошт. хӯрока 3 вақт ба онҳо хӯрок медод. вале имрӯз шуда Шарофиддин Гадоев ки дар дигар давлати хориҷа аст, барои ин бародари мо тухмат зада мегӯяд ки ин бародар бо вагонҳояшу бо фураҳояш аз тоҷикистон бор меорад ғайриқонунӣ ва ҳамчунин дар Русия бо мошинҳои рақамҳояш сурх мегардад. хулоса якчанд тухматҳои беасосу бедалел дар сари ин бародари мо бор кард. ман аз ин камтар хулоса кардам, дидам ки ман 3 сол аст ки ин бародарро мешиносам. боре ҳам ӯро дар мошине ки рақамҳои сурх доштагӣ бошад надидам. ягон бор надидам. ин як то дараҷаи марди хоксор аст ки бо коргарҳояш ранги рафиқ суҳбат мекунад. ман аз ӯ хурд ҳастам, вале хаёл мекунам ки шарм мекунам ҳар боре ки дар назди он кас мешинам. беҳад хоксор ҳастам, беҳад. ман амин рӯз ки агар ҳамин видеоро накунам, худамро ман як рафиқе ки дар рӯзи амин хел рӯзҳо дур мегӯезад ку амин хел ҳисоб мекунам. ман хиёл мекунам ки ман долженам, ин обязанности ман аст ки ман имрӯз бояд аз пушти ин бародар гап занам, чунки ин на танҳо дӯсти ман аст, ин дӯсти кулли муҳоҷирон аст.
همین هر طول 3 سال هر باری که من با این برادر میشینیم صحبت میکنیم فقط غمخوری فکرش در فکر مهاجران است. مادران توجیه که در اینجا میان عذاب میکشند برای اونها فقط هر خیلی ایده ها پیشنهاد میکند چیکار کنیم که یوریستای با قوت گیریم بچه‌ها رو کمتر غم بدهند و چندین بار شاهد هستم که بچه‌هایی که بیگناه زیر پنجره میرفتن پول داده ادوکات میگرفت همونها رو یاردم میکرد که اون بچه‌ها وقتی که از پنجره میرآمدن خودشون نمیدونستند که اونها رو کی یاردم کردگی است. همین خیلی یک مرد دست به خیر است. خلاصه امروز در صفحه فیسبوکی این برادر میدرایم و میبینم که این برادر شرافیددین گادویف رو در سود داده است. یعنی که اثبات کرده است که این تهمت هایی که بر سر من زدگی هستی بی اساس است. یگون اساس ندارد. آن چیزی که شرافیددین گادویف در صفحه خود چاپ کردگی بود از بین قریب یک 14 روز زیاد شد و این برادر با او در فیسبوک جواب نویس که با شما مهلت میدهم یا اینکه به این تهمت هایت دلیل میبیوری. یکی از آنها این بود که از تاجیکستان یا با روسیه بار میآوردگی باشد طریق فراها و واگن ها. گفت که با همین گپ هایت دلیل میبیوری یا اینکه برآمده در همون یوتیوب و در همون فیسبوک چه تهمت کردی همون خیلی عذر میپرسی چون که بسیار یک اشتباه کلان میآورد به نام شرکت روسموس ترانس چون که برادر فیردوس نایمو هم مثل ما و شما یک مهاجر عادی بود از دوره چرکیز زده مهنت کرده تا به همین روز این آب روی شرکتش رو برداشتگی است که تا حال یگان شکایت نبود. یگانه تهمت که یگانه نگاتیو گپ که در حق شرکت روسموس ترانس هست من همین تهمتی به اساسی شرافیددین گادویف است. با شرافیددین گادویف این برادر پیشنهاد کرد که با تو وقت میدهم یا اینکه من این تهمت هایت رو دلیل و فکت آورده اثبات میکنی یا اینکه بخش میپرسی ولی یگان تاش رو نکرد. امروز من در صفحه فیسبوکیش در صفحه فیسبوکی فیردوس نایمов میبینم که این برادر شرافیددین گادویف رو به سود داده است و با یک چند حجت ها و یک چند سپرافکا ها از ORD از GBDD و از پاسپورت تاجیکستان و یک چند حجت های دیگر که همش تصدیق میکنند که اون تهمت ها به اساسن. یعنی در سپرافکای ORD من در اینجا خواندم گفته شده است که از سال 2011 شرکت روسموس ترانس تشکیل کرده شدگی است و یگان بار از تاجیکستان بار قبول کردگی نیست. فقط لیسانسی که این شرکت دارد لیسانسی اکسپورت است برای اکسپورت کردن یعنی که از روسیه بیرون برآوردن ایمپورت ندارد. این است یک شکستن تهمت شرافیددین گادویف چون که اون کس گفته بودن که از تاجیکستان بار میورند غیر قانونی یک گپایی که به دهان هم نمیآید. فراموش نکنید که برادر فیردوس نایمов در شاهدی خودم چندین بار از بیزنسمن های تاجیک که به تاجیکستان بار میبرند این شرکت روسموس ترانس فقط با بیزنسمن ها کار میکند بارهای کلان را میبرد. یا مثلا خوراک ها و همین چیزهایی که در تاجیکستان هست российские производства همون بیزنسمن ها طریق همین شرکت روان میکنند. چند بار دیدم که سپیرت چیزهای سپیرتی از سیگار همین خیلی چیزها رو این برادر بردنش رو به عهده خود نمیگرفت چون که میگفت که این یک ضرر جامعه است این به بدی آینده ملت که من آورده میرساند من این چیزها رو نمیبرم. خب این تا همین درجه این برادر هست که دوراندیش است خوب فکر میکند و از GBDD سپرافکا دارد که شرکت روسموس ترانس در نام خود یگان ماشین ندارد. و وقتی که شرافیددین گادویف تهمت کرد که فیردوس نایمов دیرکتور شرکت روسموس ترانس با ماشین های رقم هایش سرخ میگردد رقم های سرخ یعنی پاسولسکی نمره که پس سالها میگردن یعنی که نمرهای دیپلماتیک گویم از طرف سفارت تاجیکستان در روسیه حجت سپرافکا پیشنهاد کرده شد که فیردوس نایمов دیرکتور شرکت روسموس ترانس یگان وقت از سفارت چنین رقم ها درخواست کردگی نبود و سفارت هم با او یگان بار این خیلی رقم ها دادگی نیست. این برادر رو من خودم میشناسم همینقدر خاکسار است که حتی با کارگرهای خودش صحبت میکند نمیگوید که این دیرکتور باشد. اگر من این گپ ها رو یک تنها من بگویم خیلی میگویم که یک حبیب الله توخا میگوید. کسی که او را میشناسد میدوند که این برادر چگونه برادر است. قسمی زیادی درآمدش رو فقط خیر میکند. من نفهمیدم برای چی
имрӯз Шарофиддин Гадоев хеста як нафареро бо тӯҳмат кардааст ки охир дар ақл умуман ҷон намегирад. бовар кунед, ба шумо мегӯям Шарофиддин Гадоев, агар ту аз хурдсолият то ба ҳамин рӯз кори хайр кардагӣ бошӣ, агар карда бошӣ, ҳамаашро ҷамъ кун, баробари якрӯза кори хайри кардагии ҳамин бародар намебарояд. бовар кун. чӣ хел имрӯз ман ҳамчун дӯст, ҳамчун бародар дар ҳамин рӯз аз пушти бародари худам гап назанам. ин аввалин дараҷа ин аст ки ман аз пушти бародари худам гап мезанам, чизе ки ба чашмҳоям мебинам, мешунавам, ақли худам қатъи кор мефаромам, мебинам ки тухмати рӯйрост аст. ва дуюмин чиз ки ман ҳамеша ба ҳамроҳии ин бародар ҳастам. бисёр наворҳое аст ки ман дар видеоҳоям ҳамчун сарпарасти корҳои хайри мо ман номи ин ширкатро мегирам. агар ман имрӯз ин гапҳоро нагӯям, ба гуфти шумо, пас ман ҳам ҳамин хел одам ҳастам. начи мо ҳамамон як гурӯҳем. ба гуфтаи шумо ин хел беақли бад набошед. вақте ки як бародари тоҷикро як кас дар назди шумо сиёҳ мекунад, намедонам тариқи галасавой ё ки текст нависта мепартояд, шумо зуд чоп накунед, аввал тафтиш кунед. ба ман ҳам ҳар рӯз шикоятҳо мешавад аз болои як кас. мехоҳанд ки ман гирда дар ютуб монам, вале ман далел мепурсам, факт мепурсам, ҳамон шикоят мекардагиҳо нобуд мешаванд худашон. ман ба шумо як савол метиҳам. шумо бигӯед ки охирон бор кай ба мардум кӯмак кардед? саволи рӯйрост прямой ба Шарофиддин Гадоев. кай ақаллан 10 соли охирашро биё мегирем, кай шумо ба мардум кӯмак кардед? фақат ман беақл нестам. нагӯед ки ҳукумат бояд ба муҳоҷирон кӯмак кунад ё ки ба мардум ҳукумат бояд кӯмак кунад. инро ман ҳам медонам, вале ҳамчун як марде ба инсоф, ба номус, вақте ки пул дорӣ, метавонӣ ки ба мардум кӯмак кунӣ, дастат мерасад. чӣ хел ёрдам намекунӣ? ту бигӯ ки кай ба мардум кӯмак кардӣ охирон бор. боз нагӯ ки мо кӯмак кардем вале ба ҳеҷ кас нишон надодем. ман медонам шумо агар як мурчаро аз об гирифта аз об наҷот диҳед, дар соҳил монед, ҳатман ӯро навор карда ба мардум нишон медиҳед. чунки ба шумо ман аллакай якчанд наворҳои шуморо дидам, якчанд нафарҳоеро ки ҳатто шумо тухмат додагӣ ҳастед, онҳоро ман намешиносам. ҳамин наворе ки шумо мондагӣ будед дар ин видео, якчанд касои дигар ҳам ҳастанд дар ҷое ки шумо дар бораш гап задагӣ, ман онҳоро намешиносам ва пушти онҳоро ҳам намегирам, чунки ман онҳоро намедонам ва ман намехоҳам ки дар политика худро қуш кунам. ин навор танҳо як пуштибонӣ аз бародарам аст. бародаре ки бародари кулли муҳоҷирон аст, дар фикри муҳоҷирон аст. дуюм саволи ман ба шумо. ман дар якчанд видеои шуморо тамошо кардам ки бо худро ҳамчун як нафари ба имон мусалмон аз мусалмонӣ гап мезанед, фақат даъват мекунед ки бародарҳо биёед сарҷамъ бошем, тоҷикҳо мо бояд як фикр бошем. оё ба гуфтаи шумо як бародари мусалмони худро бе далел, бе ягон факт гирифта ҳамин хел обрӯяшро паст кардан ва нафарҳое ки ин бародарро хуб мешиносанд аз пушти ин хеста гап мезананд, нафарҳое ки ин бародарро намешиносанд ба тухматҳои ту бовар мекунанд, аз пушти шумо месоданд гап мезананд ва бибинед ки ду гурӯҳи ба якдигар зид ташкил мешавад. ба гуфти шумо ҳамин аст сарҷамъӣ? ин яке аз қадамҳо, яъне ки ин як тарзи пешниҳод кардаи шумо аст ки ба ҳамин тарз мо бояд муҳоҷиронро дар Русия, ҳамчунин умуман дар куллан шаҳрвандони Тоҷикистонро ба якдигар муттаҳид созем, сарҷамъ созем. ҳамин аст ба фикри шумо? ман агар ба фикри шумо ҳамин хел бошад, ман ба шумо гуфтаниам ки аз шумо хурдам бошам, дар ҳамин нуқта фикр мекунам ақли ман аз шумо зиёдтар аст. ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ин ба парешонии мардум меёрад, мерасонад. ҳозир ҳамин нафар, ҳамин бародарро ки инқадар муҳоҷироро хубӣ кардагӣ аст, инқадар муҳоҷироро хайр кардагӣ аст ва аз дасти ту ба онҳо ҳатто як сухани хуб расидагӣ нест, боре ҳам асри 21 аст, боре ҳам ягон бор ба муҳоҷирон пешниҳод карда ягон идеяи нормалӣ, ягон кори хуб. мебинед ки муҳоҷиро дар азоб ҳастанд дар Русия ва шумо дар ҳамин тӯли чанд сол дар ютуб шумо ҳам баромад мекунед, боре ба онҳо гуфтед ки мана ин корро гирифта ин хел кунед, ду танга зиёдтар меёбед.
асри 21 аст. ҳама идея дорад, ҳама фикру ақидаҳои пешравӣ дорад. шумо ба гуфти худам ғамхори миллат ҳастед. шумо сахт переживат мекунед барои миллат. ягон бор ягон идеяи нағз ба мардум пешниҳод кардед? бубинед ки мардум ҳам ақл дорад. мебинад ки шумо фақат коратон пастзаниву аз видеоҳои шумо мардум ки худ дар ин ҷо дар азобанд, падару модару зану фарзанд дар Тоҷикистон аст, худ зиқ ҳастанд, наворҳои шуморо тамошо карда якборангиз саршон куллан вайрон мешавад. ягон манфиат аз наворҳои шумо ҳаст. навори шуморо муҳоҷир тамошо кард, ягон дарси ибрат барои худ мегирад ки ягон пешравӣ кунад барои худаш? Не. барои ҳамин муҳоҷирон ақл доранд. мебинанд ки аз ин бародар Фирдавс Наимов ба онҳо кӯмак расидааст. ҳарчанд ки ба худи ҳамин муҳоҷир нарасида бошад, ба бародари ӯ расидааст, ба рафиқи ӯ расидааст, ба як модари тоҷик расидааст ва онҳо албатта пушти ин бародар мешаванд. ва ҳастанд баъзеҳое ки шуморо бовар карда аз пушти шумо мешаванд ва шумо мешавед сабаби як парешонии калон байни ду гурӯҳ. агар ақлетон нагирад, ман инро ба ту мефаҳмонам. ҳолон ки ин чизҳое ки ту гуфтӣ ягон асос надошт ва бародар Фирдавс Наимов ба ту пешниҳод кард ки баромада далел бигӯ ё ин ки узр бипурс. инашро ҳам накардӣ. пас оё маълум нест ки ин роҳи ту пеш гирифтагӣ ҳастӣ як роҳи хато аст? як роҳе аст ки шояд якчанд нафарҳои дигарро ҳам ту ҳамин хел тухмат кардагӣ ҳастӣ. чун бародар Фирдавс Наимов хело марди оқил ҳастанд, чӣ кор кардани худро медонанд ва тӯли чандин сол бо роҳи ҳалол, бо роҳи хайр кардан, бо меҳнатҳои хуб репутатсияи худро бардоштагӣ ҳастанд дар назди мардум. имрӯз ки шумо хесе тухмат кардед, хеса шуморо ман ин хел дар суд пешниҳод кардан, аз ҳамаи ҷоҳо ҳуҷҷат пешниҳод кардан. на ҳама ин хел ҳуҷҷат пешниҳод мекунад. шояд чандин касо аз дасти шумо шатаҳои вазбин хӯрда, чандин бегуноҳон, яъне сарсону саргардон дар Тоҷикистон, сарсону саргардон дар Русия шояд гашта истода бошанд. ҳатман ба ин ду саволи ман ҷавоб бидеҳ. якум, охирон бор шумо кай ба кӣ хайр кардед? фақат нагӯед ки мо нишон наметиҳем. ин як боварнокарданист ки шумо ягон корҳое ҳаст ки шумо нишон натиҳен. як. дуюмаш, бигӯ ки оё ба ҳамин роҳе ки ту пеш гирифтӣ мешавад ки мардумро мо сарҷамъ кунем? мешавад ки мусалмонӣ ҳамин гуна аст? шумо бисмиллоҳ гуфта гап мезанед, намедонам шайхҳои калон бари гап мезанед. мусалмон ҳамин аст ки бародари худро бе ягон факт, бе ягон далел хеста тухмат мекунад? ба ҳамин саволҳо ҷавоб бидеҳ. агар наворро мебинӣ, фикр мекунам ҳатман мебинӣ. фақат вақте ки ба саволҳои ман ҷавоб медиҳӣ, кӯтоҳ ва фаҳмо ҷавоб бидеҳ. яъне гирди бино тоб хӯрда баъд аз тутаи пешгаҳ надарӯю. напрямо бигӯ ки кадом вақт хайр кардӣ ва ба кӣ хайр кардӣ ва ин роҳи пеш гирифтаи ту оё мардумро сарҷамъ мекунад ё не? кӯтоҳ фаҳмо гап зан. рости гап, ҳар боре ки ба ноутбук нигоҳ мекунам, ба саҳифаи фейсбуки Фирдавс Наимов назар карда истодам ки дар ин ҷо ҳуҷҷатҳои тасдиқие ки пешниҳод кардагӣ ҳастанд аз тарафи ГИБДД, аз тарафи таможенӣ, аз тарафи ОАО РЖД, аз тарафи посольства. рости гап, тухматҳое ки бар сари ин бародар бор кардагӣ ҳастанд, дар омада дар саҳифаи фейсбуки бародар худатон хонед, мебинед ва бовар кунед ба тамоми факту далелу ба ҳамааш пешниҳод кардагӣ аст ки ту дурӯғ мегӯӣ, тухмат кардӣ. ва инро ман журналист ё ин ки ягон корманди давлатӣ нестам ки адабӣ гап занам. бо мисли мо бачаҳои оддӣ инро мо шайтонӣ мегӯем. ин монанд як шайтонӣ аст ки қобили қабул нест. вақте ки як касро дар борааш гап мезанӣ, факту далел дар кор. ва дигар чиз ин ки масалан як мисоли оддӣ меорам. ман худам ман метавонам ки мисли шумо нишаста, интернет пури маълумотҳои беасос аст, ҷамъ карда ҳар рӯз як касро тухмат кардан гирам. вале на,
ман мехоҳам ки вақте як кас маро тамошо мекунад 5 минут 10 минут 20 минут дар ивази ин барои худ як чиз бигирад. ягон хабарҳои оиди муҳоҷират, ягон хабарҳое ки муҳоҷирон бояд огаҳ шаванд ки фиреб нахӯранд, ягон роҳҳое ки муҳоҷирон метавонанд ин роҳҳоро истифода бурда бизнес карда аз корҳои сиёҳ баромада корҳои нағзро бикунанд ва баъзе корҳои хайр мекунем. мардумро ҳамчун организатор ҷалб мекунанд, бисёр пулдор нафарҳое ки бизнесмен ҳастанд ҷамъ шуда баъзе ҷойҳо рафта кӯмакҳо мекунанд, ба мардум ёрдам мекунанд, ба муҳоҷирон. мешавад ку дар ҳамон аврупо нишаста аз ҳамон ҷо наҳод ки дар давоми ҳамин чанд сол дар сайри шумо ягон идея наомада бошад ки ба ҷавонон пешниҳод кунед ки дӯстои азиз, манам хеле корҳоро гирифта бикунед, зиндагии худро обод кунед, баъзе насиҳатҳо, баъзе видеоҳои хуб кардан, аз ин тухматҳо чӣ ба шумо фоида мерасад? Як бародар дилаша хунук карда мепартоед, вале ин бародар дилмонда нест. вақте ки ин хабар паҳн шуд, гирду атроф коргаронаш ҳамааш дар ғазаб буданд, мехостанд ки ба ту коментарияҳои безеб нависта партоянд, вале бародар Фирдавс Наимов ба ҳамаён гуфтанд ки ором бошед, ягон кас ягон чиз нанависед, ман худам инро чӣ кор карданашро медонам. ва бубинед ки имрӯз ба суд пешниҳод карда шуд ҳамаи факту далелҳо. агар Шарофиддин Гадоев омада иштирок накунанд дар суд, ҳатто ин бародар тайёр аст ки то гагз ки суд баромада ҳалолхӯриву ҳалолкориву тозагии худро исбот кунад, чунки боварӣ дорад ва ту хоҳӣ нахоҳӣ шарманда мешавӣ, чунки ба хубӣ нафаҳмидӣ, ба хубӣ далел пешниҳод накардӣ ва ҳатто узр ҳам напурсидӣ. акнун худо хоста бошад дигар хел ин бародар бо ту муомила мекунад. дӯстони азиз, барои дароз шудани навор аз кулли шумо узр мепурсам. хостам ки билохира қаҳрамони шуморо ба шумо нишон бидиҳам. яъне як нафаре ки миллионҳо рубл барои шумо хайр мекард ва то имрӯз шумо ӯро намешинохтед, ин директори ширкати Рус Мостранс бародар Фирдавс Наимов мебошад ки аз тарафи Шарофиддин Гадоев тухматҳо бар сари ӯ бор карда шудагӣ аст. фикрхои худро ҳатман зери коментария нависед ва бигӯед ки оё шумо ҳам чизе медонед дар бораи ширкати Рус Мостранс ва чизе дар бораи Шарофиддин Гадоев медонед. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки бинависед. силкаи ин ҳама ҷанҷолҳоро ки тариқи фейсбук аст дар описанияи видео мемонам, дар омада ҳатман хонед, тамошо кунед ва фикрҳои худро низ онҷо бинависед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. эҳтиёт кунед ки агар шумо ҳам дар оянда ягон бизнесмени калон шаведу дӯстои худро, рафиқҳои худро ба ёд биёред ки шумо ҳам мисли онҳо як вақт гурусна будед ва онҳоро агар кӯмак кунед, эҳтиёт кунед ки шуморо ҳам бо ягон кас тухмат накунад. на ҳама кӯмак мекунад, на ҳама муҳоҷири оддиро кӯмак мекунад. танҳо нафаре кӯмак мекунад ки худ як вақт муҳоҷири оддӣ буд, азоб кашид, имрӯз соҳиби як чӣ ҳаст ва он рӯзҳо дардҳояш дар қалбаш ҳаст ва дил месӯзаду он дӯстҳои худро кӯмак мекунад ва як кас мегӯяд ӯро тухмат мекунад. аз ҳамин хотир шумо ҳам эҳтиёт шавед ки мабодо соҳибкор шавед дар оянда, бо тухмат накунанд шуморо ҳам. худованд нигаҳбонатон. ободу сарбаланд бошед.